Хуҷанд барфпӯш аст. Ин дафъа барф зиёдтар. дирӯз барфи тар меборид, ҳаво гармтар буд. барфҳо афтида об мешуданд. лекин хунукии шаб аллакай барфа баланд кардааст ва аз ҷумла раҳҳо яхкардагӣ. дӯстои азиз, вазъияти роҳҳои шаҳри Хуҷанд аз ҳисоби вайрон шудани автомобил, мана як автомобил инҷо мондагӣ аст. вазъияти автомобили мо, ман бисёр бо душворӣ ҳаракат мекунам, барои он ки ин қадар чархҳои хуби зимистона надорам. дар як чанд ҷо ғеҷид аллакай автомобилҳо ба азобе аз ин роҳҳо гузар мекунанд. дирӯз як барфи тар буд, ҳамин хунукии шаб чӣ кард? ҳама ҷое ях кардааст, роҳҳо ях шудагӣ, баъзан автомобилҳо роҳ ба монданд. роҳҳои Хуҷанд, хос ҳамин роҳҳои байни микроноҳияҳо бисёр хафнок. шояд ин роҳҳои марказӣ ҳозир бо хуму бо ҳамон лавозимоте ки яха об мекунанд тоза карда бошанд масъулини роҳ, лекин дар роҳҳои шафатӣ, дар роҳҳои байни микроноҳия вазъият бисёр сахт аст. ист кардан бисёр мушкил. тормоз зер мекунед, дигар мошин меғеҷад. мана мо истода наметавонем, мо бояд ҳаракат кунем. дар роҳи марказӣ мушоҳида карда мешавад ки регпора, рег ва шояд барои ях кардани ҳамин роҳҳои яхшуда маводҳо чӯшида бошад. масалан инҷо мушоҳида мешавад ки аллакай чӯшидаанд, роҳҳоям ҳолаташ ин қадар бад нест. мо ба болои пул меравем. чанд рӯз пеш барф борид ва инҷо тамбашавӣ хеле зиёд буд. лекин имрӯз яхкунии роҳҳо аз яъне дафъаи пешин бисёртар аст. лекин тамоман инҷо тамбашавӣ дида намешавад. шояд ҳамин масъулини роҳ шаб аллакай пай бурда ҳамин маводҳои зидди яхкунӣ чошиданд ки масалан инҷо аллакай роҳҳош хуб аст ва автомобилҳоям бе ягон тамбашавӣ ҷои худ мераванд. ҳанӯз мо мегузарем, қариб ки тамбашавӣ дида намешавад. ёдатон бошад, дар навори пешин мо нишон дода будем ки инҷа хеле автомобилҳои зиёд тамба шуда буданд ва онҳо наметавонистанд ки аз инҷа гузаранд. барои гузаштани ҳамагӣ чанд метр дақиқаҳои зиёда сарф карда буданд ва мебинем ки аллакай инҷо тамоман тамбашавӣ дида намешавад. ё автомобилҳо аз ҳисоби он ки имрӯз роҳҳо ях кардааст набаромаданд, кам баромаданд, ё ин ки пешакӣ аллакай ҳамин пеши яхкунира гирифтаанд. инҷо мо мебинем, як масъула мебинем ки рег мепошад. ташаккур. мана мо гузаштем, аллакай пули кӯҳнаи шаҳри Хуҷанда гузаштем. онҳое ки шаҳри Хуҷанда чандин вақт боз надидаанд, марҳамат. шаҳр барфпӯш аст, шаҳри сафед.
як микроавтобус ба фикрам вайрон шудааст. Аккумулятораш аз кор баромадааст. хулас дӯстони азиз, имрӯз роҳҳо хатарнок, ронандаҳо эҳтиёт шавед ва агар илӯҷаш бошад ҳамон чархҳои зимистона бояд занем, барое ки ман амирӯз фаҳмидам ки чархҳои зимистона хеле лозим. шаҳри Хуҷанд албатта ин хеле сербарфу серях намешуд, лекин ин барф нишон дод ки зимистон вазнинтар аз ҳарсола аст. барои ҳамин эҳтиёт бояд шуд.